ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯсти худо қадамшо исоев, дер боз овозатро намешунавам. додарҷон, ман як мухлиси доимии шумо ҳастам. қиссаҳои шуморо гӯш мекунам ва худ имрӯз ба хулосае омадам ки аз зиндагии худ қисса карда ба шумо бифиристам. аз шумо ва аз кулли шунавандагони қиссаҳои зиндагӣ шабакаи қадамшо исоев хоҳиш мекунам ки ин наворро паҳн кунед, то ки ба мардони зандор ибрат шавад. дар зиндагӣ шахси дармонда ҳастам. синам ба 20 расида аст. зиндагиамро 3 сол шуд. дар аввал аз зиндагиам шикоят надоштам, вале баъди 8 моҳи оиладориям шавҳарам ба муҳоҷират рафт. тавассути одноклассник бо зани кудакдорӣ аз шавҳараш ҷудо шуда ошноӣ пайдо намуд. бо вуҷуди ин дар як рӯз ба ман 10 маротиба занг мезад, вале ягон заррае нисбатан меҳрубон набуд. аксарияти вақтҳо ба ман занг зада ҳамроҳам ҷанг мешуд ва ҳафтаҳо қаҳрӣ мешуд. азбаски ӯро дӯст медоштам, ба ҳама суханҳои қабеҳаш тоқат мекардам. баъди 5 моҳи дур аз хонаву дар, ӯ ба хона баргашт. вақте телефонашро аз назар гузаронидам, дунё дар назарам чапагардон шуд. ба он зани кудакдор ончунон суханҳое гуфта буд ки ман ҳамсараш шуда то ин вақт аз забонаш ягон сухани хуш нашунида будам. шавҳарам муддати 5 моҳи дар наздам набуданаш меҳрашро пурра ба он зан бахшида буд. ҳамон рӯзе суҳбати онҳоро аз саҳифаи интернет хондам. дар батнам кӯдакам 1 моҳа буд. баъди хондани он саҳифаҳо аз шавҳарам пурсон шудам ки дар ҳаёти умрат киро дӯст медорӣ, зеро ба он зан гаштаву баргашта туро дӯст медорам навишта буд. аз ин хотир аз ӯ пурсидам. гуфтам ки росташро бигӯ, дар дили ту кист, ман ё каси дигар? маъво гирифтам. ӯ дар ҷавоб бигуфт туро, модарамро ва апаву хоҳарамро. вақте ки туро гуфт, зуд хашмгин шуда, илтимос номи маро нагир, зеро ба гапот бовар надорам. гуфтам. сабаб пурсид. зуд саҳифаи смсҳояшро нишон додам ва ба дасташ дода инҳоро хон. гуфтам. рангу рӯяш сабсафед гашта, ҳамаашро зуд тоза карда ва ба ман рӯ овард. занакҷон, ман туро барои тамоми ҳаётам гирифтам. илтимос, ба ҳар чизи беҳуда саратро вайрон накун. маро ҳам беҳуда ғам дода зиндагии ширинамонро талх насоз. хотири кӯдаки батнам хомӯш шудам, вале дигар ба русия нарафтанашро хоҳиш кардам. ӯ низ қабул кард. чизе ки имрӯз маро азият медиҳад, дилсардӣ нисбати шавҳарам аст. баъди он хиёнаташ агарчи соҳиби 3 фарзанд шудем, вале он рашкро аз дилам берун карда натавонистам. ҳар боре ба рӯи шавҳарам нигаристам, суханҳои ба он зан гуфтааш ба ёдам мерасад. дилгир шудам аз чунин зиндагӣ. муносибати шавҳарам бо ман хуб аст, вале дили ман аз ӯ тамоман монда аст. ба наздикӣ фарзанди сеюмамон ба дунё омад, вале зиндагии бемеҳру муҳаббатро дигар намехоҳам. илтимос, мардони азиз, агар ҳамсаратон зарраи қадру қимат дошта бошанд, каме фикри хушбахтии ӯро кунед. зиндагӣ танҳо бо дилхушии шумоён пеш намеравад. афсӯс, сад афсӯс, ки мо занҳо ҳамеша дар фикри кору бори зиндагиву ба воя расонидани фарзандон банд шуда худамонро фикр намекунем ва он ҳиссиёте ки дар дил дорем, аксарияташонро шарму ҳаёи занонаву зани тоҷик буданамон намегузорад ки баён созем. ва дар охири навор чунин гуфтаниям. дустони азиз, касоне ки ин наворро гӯш мекунад, ҳатман фикрҳоятонро дар зери навор гузоред, то ки аз фикрҳои шумо дида худамро аз ин мушкилӣ халос созам.
раҳмат ки ин қиссаро то охираш гӯш карден. қиссаи апаи сокина буд аз шаҳри душанбе. ҳатман фикротона дар зери навор нависен, то ки апаи сокина аз фикрҳои шумо ягон майда баҳрабар шавад. шояд гапи шумо сабаб шавад ки зиндагӣ хуб дарёфт кунад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. номрои авиабилета дар болои экран мемонам. ба кадоми билет дар кор бошад мархамат занг занен, билети арзон дастрас намоед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.